салом бачаҳои зебои хушрояки ман ва инак боз лаҳзаҳои дидори ману шумо фаро расид. пеш аз оғози афсона дар қироати дониёрҷони хурдакак ки имрӯз меҳмони студияи мо мебошад ва сокини шаҳри самарқанд мебошад шеър шунавед. марҳамат дониёрҷон. бобои ман пинокои тилоко дар шаҳру деҳ месозам. ҳар гуна касу мано он кас паин мешавам. ман устои пухтако калон шавам месозам маноаи гумбасто. офарин дониёрҷон, хеле шеъри хуб қироат кардӣ. ва инак мегузарам ба нақли афсона. дар як замон дар як макон ғаниҷон ном писараке зиндагӣ мекард. ғаниҷон чунон ба бозиҳои компютерӣ ба бозиҳои телефон дода шуда буд ки чӣ тавр гузаштани вақтро намефаҳмид. рӯзе аз рӯзҳо ғаниҷон то ними шаб компютер бозӣ кард ва чӣ тавр вақт шаб аз нисф гузаштанашро нафаҳмида монд. дили ғаниҷон гурусна монд ва барои хӯрдани хӯрок ба ошхона баромад. модараш ҳам бедор буд ва ғаниҷонро дида гуфт: писарам, дарсат ҳамин қадар бисёр будми, монда шудими, то ҳамин вақт дарс тайёр кардими. ғаниҷон бошад: не модарҷон, ман дарс тайёр накардам, ман компютер бозӣ кардам. ишкаман бошад гурусна монд. дарсамро бошад пагоҳ мекунам. ҳоло хобам омад, хоб меравам. модараш ба ғаниҷон нигоҳ карду норозиёна гуфт: писарам, вақтат рафт, нақдат рафт. ту ҳамин сухани маро фикр карда бин. аз он ки шаб бевақт ба хоб рафт, ғаниҷон пагӯӣ аз овози модараш ба зӯр бедор шуд. ҳатто мехост ки ба мактаб наравад, аз ҷойгаҳи хобаш нахезад, вале маҷбур аз ҷояш хесту либосҳояшро пӯшида, рӯяшро чала чулпа шуста ва ҳатто нонушта накарда ба мактаб рафт. дар он ҷо суханҳои муаллимон ба гӯшаш намедаромаданд. аз доска сипоришҳоро хато кӯчонд. дар вақти дарс хобаш меомад. сараш дард мекард. ана оқибати ба компютер бисёр нишастан. ана оқибати бо телефон бисёр бозӣ кардан. дидед бачаҳои азиз, баъд аз ҳамин ғаниҷон рафта ба хонаашон ба модараш ваъда дод ки дигар ҳаргиз ба компютер ва телефон вақти худро беҳуда сарф намекунад. фақат дар вақтҳои лозима аз онҳо истифода мебараду бас. бачаҳои азизи ман, дидед, шумоён аз ғаниҷон ибрат нагиред. ҳеҷ гоҳ дар компютерхонаҳо вақти худро беҳуда сарф накунед. ба ҷои он китоб мутолиа намоед. фикратон равшан, забонатон бурро мешавад. бо ҳамин азизакони ман, афсонаи имшабаи ман ба охир расид. аз шумоён хоҳиш менамоям ки ба қоидаҳои гигиена риоя намоед. ҳамеша дастҳоятонро бо собун шӯед. ба суханҳои падару модар, бобоҷону бибиҷон гӯш диҳед. ба ҳамаи шумоён خوب شیرین تمنا می نمایم و تا شامگاهان آینده خیر می گویم.